бародари ҷун, як лаҳза бе навора нагзарон барои ободӣ хонаи Аллоҳ. Як дона лайк дар комментара Тоҷмали ҳушёр бинавис. Он бародароне ки хайрхоҳ ҳастанд, ин навора ба ҳамон равон кун. Гуселушка. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародарони ислом, умедворам хубу тансиҳат ҳастед. Алҳамдулиллаҳ. имрӯз санаи 9 июл 2025 сол мо қарор дорем дар масҷиди Тоҷмали ҳушёр. бисёр бародаро дар комментариҳо дар ватсапҳои мо нависидастед, маро чӣ ба картҳои шумо пул гузаронда намешавад. Нашидастед гуфтастед бародаро, ӯ картҳое ки Сбербанк, Агробанк, Халқбанк мондаи будем, уроро маҳкам кардан, айрасӣ пул гузаронда нашидастед. Сбербанк ба номи Каримбердӣ Курбонов буд, ӯ ҳам маҳкам кардан. Агробанк ба номи Хушбахт Мирза Аббозода ба номи худ буд, ӯ ҳам маҳкам кардан. Халқбанк ба номи Домло Муҷибуллоҳ устоз будан, ва ё маҳкам кардан, айрасӣ пул гузаронда нашидастед. хоб як тега картҳомо кор дорад, картҳои Агробанки Ӯзбекистона ба номи Мансурҷон Атаев. Агар насиб карда бошад, дар ҳамин навор картҳои Сбербанки нав мемонем. Иншоаллоҳ шумо моро дастгирӣ карда лайк, коммент, репост айхиёл набаред. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.